айни замон тамоми ташкилотҳои қарзӣ, ҳоҷҳои сохтории онҳо, филиалҳо, мактабҳои хизматрасонӣ, бонкӣ интиқоли маблағ, дигар хизматрасониро бе ягон маъмуният таъмин карда истоданд ва масъалаи интиқоли маблағ кади айни замон ягон мушкил нест. ай Россия пул равон кардагиян ба системаи золотая корона ай сеюм числае ки пулмона гирифта наметонем. Инам имрӯз саҳар эълон кардан ки пултона гирифта метонем. Шашум ҳафтум банкае ки медурам система кор накардест, пулмона гирифта наметонем.